ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бародарои азиз, апа ва модарое ки моро тамошо мекунед. ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба канали авиакасаи Толибов. Имрӯз 18 ноябри соли 2025. Бародарои азиз, ина бо эфир сар додем. Хеле буд ки эфир накардем. ҳозир касе ки дар эфир иштирок карда метавона марама саволоро нависем. Бардаро нарх навои билета дар прямой эфир гап мезанем. 1 соат эфир мекунем. Бардаре ки моро намешиносанд, нав канали мо медороянд, яъне ки меҳмон ҳастанд. мо авиакаса дорем. Бародарои азиз, ба ҳамаи ҷо билет ҳастай. Билетҳои электронӣ мешавад. ҳами WhatsApp хати мақсад билет мегирем. хуб, соатҳои коримона гап мезанем. аз соати 7 саҳар ба вақти Москва то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. ҳар рӯз кор ҳастай бардаро. Шанбе бозорам кор, 7 рӯз кор ҳастай. Хулос без выходной марамат номеро ки дар поёни навор дидесен, ҳамин номерои WhatsApp мо ҳастай. гирен истифода барои аз хизматрасонӣ бо нархҳои дастрас билетотона гирифта оформ мекунем. марамат муроҷиат кунед. як хеле буд ки эфир накардем. Бародарои азиз, кору бормон бисёр буд. лекин вақте ки масалан мо эфирам ки накунем, мо ҳар рӯз кор ҳастай. бардаро вақт ки ёфтем эфир мекунем. барои шумо обратная связь русо мегӯянд ку суҳбат мекунем, нарх навора гап мезанем, ягон хабарҳои нав шавад, ягон рейсҳои нав шавад, бо шумо мо дар прямой эфир гап мезанем ку чӣ гап шидеса, нархҳо чӣ хел шидеса, вазъият чӣ хел аст. хулас ба ҳамин хотир мо эфир мекунем ки бо шумо ҳамсуҳбат шавем. марҳамат кунед бародарои азиз, апа ва модаро, шахсое ки ҳозир дар ҳамин эфир мо ҳастен, саволотона нависен. дар ҳамин прямой эфир ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. ва чӣ гуфтанем бародарои азиз, нарх навои билет рафтан қимата хай чиза ҳамаи шумо аллакай медонем. пешаи соли нав албатта қимат мешавад нархҳо. баъди соли нав моҳи январда аллакай арзон мешавад. некем ҳозир билети арзон фақат ай Тоҷикистон ба тарафи Россия омаданай. касе ки ҳозир ай душанбе Москваро ҳозир гап мезанам, омаданияи 13 000 рубл метавона бигирад ҳамин моҳи ноябр. ҳамин се аэропорти Москва фарқ надорад. душанбе Внуково мегирен, Жуковск мегирен ёки Домодедов 13 000 рублай бародарҷон. марҳамат ку муроҷиат ку. ин ҳамин номерои WhatsApp бардаро 54 97 ҳозир дар эфир дидестен. шахсое ки дар эфир иштирок карда наметавонем, марҳамат саволотона дар комментария нависем, мо мехонем, ҷавоб мегардонем. бародарои азиз, ва шахсое ки дар эфир ҳастанд, марҳамат метавонед ин ҳамин номеромон ҳастай, ҳозир занг занен, гап мезанем дар прямой эфир бардаро. ва хулас ҳамин маълумот ҳозираш ки нархи билет рафтан қимат ҳастай, омадан бошад аз Тоҷикистон ва касе ки мебиёяд арзон ҳастай. не толка Москва, дигар шаҳрҳои Россиярам арзон ҳастай. Питеру, Екатеринбургу, Самара, дигар ҷо ҳамин билети омадан бародарои азиз арзон ҳастай ҳозирашда. бародарои азиз, баъд бисёри нафарҳо мумкин намедонанд, мепурсанд ки бародарҷон ҳамин билетҳоро шумо худтон оформ мекунед ё ягон каси дигар. билетҳоро ман худам оформ мекунам. бародаро чӣ камбудия кишид, чӣ чизе ки мешавад, ҳамашда худам ҷавоб мегардонам. ҷавоб метавонам. хулас барои ҳамин метавонем баъд дилипор билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. бародаро авиакасаҳо бисёр ҳастанд. мақсад шумо нархҳоро сравниват кунед, бинед авиакаса бисёр ҳастанд. беҳтарин бародар Алибой, саломат бошед. бинед нарх навои кадоми авиакаса шумода маъқул мешавад. ай ҳамун авиакаса метавонед билет харидорӣ кунед. хуб, марҳамат кунед бародаро, саволотон бошад, саволоро менависем. 10 нафаре ки дар омадаи тамошо кардесен, некем лайкҳо нестай бародаро. хоҳиш мекунем ҳамин ба хотири дастгирии канал як дона лайкҳоро мемонем. ина мо хеле набудем бародаро, хеле шид ки дар эфир набудем, эфир сар додем.
ака саволоро нависем бардору. Саволотон бошад. Марҳамат. 1 соат мо дар эфир дар хизмати шумо ҳастем бардорои азиз. Апа модаро шуморо медонам тамошо мекунем бисёр. Марҳамат шуморо метавонед саволотонам навистан гирем. Не только оиди нарх наво мақсад вобаста ба ҳамин билет чи саволе ки нофаҳмияи шумо да марҳамат пурсидан гирем. То чени мефаҳмидагимона то ҷои медонистагимона шумо да гап мезанем. Хоб як бародар нависад Хуҷанд Самара 1 декабр. Ози мебинем ака. Ай Хуҷанд ба Самара. Ози мебинем нарха навоша. Шумо да гап мезанем. Хоб ба 1 декабр. Хоб. Алҳамдулиллаҳ. Ай Хуҷанд 1 так иҷо шуд эфир. 1 декабр дар рейс нестай бародарҷон. Ози ма дигар рӯзоша мебинам. Хуҷанд Самара. Хуҷанд Самара 3 ноябр дар рейс мешавад. Авиакомпания Уралская. Баъд 3 1 дар рейс нестай. Ози 2 мебинем. 2 числарам рейс намешавад. Баъд так 3 дам рейс нестай. Хулас 3 ноябр ҳамин рейсе ки мақсад наздик ба 1. бале 3 так 3 ноябр рейс мешавад. И декабр ози 1 дақиқа рейсо шавад. Так аз Хуҷанд Самара. декабр да бародари азиз 7 декабр да рейс мешидааст. То 7 рейс надорем. 3 ноябр баъди ближайши хулас ами Хуҷанд Самара фақат рӯзои якшанбе рейс аст. Як ҳафтада якта рейс саҳарда парвоз мешавад. Соати 9 саҳар. Фақат рӯзои якшанбе бародари азиз. Уралская авиакомпания. раҳмат бардоре ки лайк мондисен. Аллакай 5 дона лайк шидай. Ҳамада 1000 раҳмат. Хоб. Так. Марҳамат бардоро саволорам навистан гирем. дар номероро метавонед занг занем. мақсад гап мезанем бе проблема. ягон мушкиле надорад. хоб Хуҷанд Самара. бародари азиз марҳамат кинед дур омада бошен. саволотонро навистан гирем. оиди билет чӣ саволе ки ҳаста навистан гирем. касида ки билетам дар кор бошад
дар WhatsApp паспорт рӯй мекунем бардоро ай киҷо ба киҷо биданша нависен, ма баъди прямой эфир билетҳои шуморо менависам. ҳозир дар прямой эфир нависта намешавад. хуб бародар лайк монда, саломат бошед. 30 ноябр мешавад рейс, так 19800 рубл мешавад. баъди вай рейс мешавад 7-умда вайшам 19800 рубл ай хуҷанд ба Самара мешавад. ҷа бародар присида буданд. билети ҳози душанбе омадан бародаро арзон аст. 13000 рубл. се аэропорти Москва. фарқ надорад кадомаш ки бошад. мо метавонем гирифта тием дар ҳамин моҳи ноябр фақат. душанбе Внуково меоен ё ки Жуковский, Домодедов, ҳамаш як нарх гирифта метием 13000 рублей. бардор саволо бошад ҳаминҷа нависем, мо дар эфир ҳастем. ҳозир дида саволои шуморо ҷавоб мегардонем.
марҳамат кунед бардорҷону, як 20 минути дига эфир мекунем. саволо боша нависан гирем бардори азиз.
Шомаде нафаре ки нав дохили эфир шидисем бардори азиз апамударо маромад кинен авиакасаи Толибов ба тамоми ҷо билет ҳастай. Шумода билети ки ҷо дар кор бошад маромад нависем. Аз куҷо ба куҷо кадом числода билетона гирифта метем. Бозам такрор мекунем бардори азиз билетҳои омадан ози арзонай 13 000 рубл душанбе Москва омадан ё душанбе дигар шаҳрҳои Россия. Хулас ҳамин Тоҷикистон омадан бардору. Ай Кулоб омаданам арзонай, ай Хуҷандам ё ки Бохтарам. Билетҳои омадан арзонай ози. Касе да ки душанбе Москва дар кор бошад 13 000 рубл метавонем бигирем дами моҳи ноябр. Се аэропорти Москва. Билети рафтан бошад қиматай бардору. Ай 3000 рубл боло астай. Ай Москва душанбе рафтана дар назар дорем бардору. Маромад кинем бардор ҷоно. خب یا 15 минути дигар бардори азиз дар эфир мешем. Саволот бошад вақт дорем. Навиштан гирен саволотона. 15 минути дигар эфир мекунем, баъд дар WhatsApp мешем бардору. Дар WhatsApp занг занед то соати 11 шаба вақт дорем гап мезанем. Ё сообщение нависем бардору, ҷавоб метем. Галасавои ҳам кунед, ҷавобтон метем бардору. Баъд соати 11 дигар дар зангҳо ҷавоб наметем бардору. Ай соати 7 баъд пага бо кор сар мешад то 11 шаба. Дар ҳамин вақт бо метавонем билет бихарем. خب الحمدلله. Агар вақт ёфтем бо дар рӯзҳои наздик эфир мекунем. Пага ё паги дигар мебинем.
насиб кардагӣ бошад, бо эфир мекунем барлоро. Так. 6:16 соат. Allah, elhamdülillah. бародари азиз, як 10 минути дига дар эфир мешавем, баъд ҷамъбаҳс мекунем.
саволои рӯз кам шид. Хайҷ гап не. нафаре ки баъди эфир тамошо мекунед маромад метунед занг занед саволои худтонро битиҳед бардоро. ватсап мо кор мекунад 24 соат не то соати 11 шаба кор мекунад. дар ҳамин вақт маромад занг задан гиред смело. маромад кунед 10 минут дига эфир дамешем бардоро. билети поезд дохили шаҳрҳои Россия дорем, касидаки дар кор бошад ё ки билети автобусам фақат дуруни ҳами Россия худаш да. поезд ай Москва Душанбе ё ай Волгоград Душанбе нест бардоро. фақат айму чизо мехарем. ЖД вокзало авиакасои ҳамун ЖД вокзало масалан метавонем билет харидорӣ кунем. поезд дохили шаҳрҳои Россия худаш ҳастай бардоро. билет самолет бошад ҳастай баъд тамоми ҷо хулас. нависан гиред саволотон бошад бардоро. 10 минут дига дар эфир мешем баъд тамом. эфирмонам ҷамъ баҳс мекунем. бардори ази лайкҳоро мемонем барои дастгирии эфиромон шавад. ҳатман лайкҳоро мемонем.
خب برادرای عزیز مرحمت که یکم 3 минут 4 минут دیگه 5 минут خیلی در افیر میشیم بعد تموم خلاص بعد در واتساپ میشینیم برادرها مرحمت بلیت خریداری کردنی باشه مرحمت نویسیم در واتساپ هستیم تا ساعت 11 так 5 минут دیگه گفتم افیر میکنیم بعد جنبستش میکنیم الحمدلله خب برادرای عزیز خیلی افیرمونم جنبست کنیم سوالات خیلی امروز کمتر شید جواب گردودیم کسی که سوال داد مرحمت کنین نفرایی که بلیت خریداری کردنی هستن در واتساپ میشیم و برادرها 5497 واتساپ ما هستی اوزی میتونین که مراجعت کنین ما بلیت شما را گرفته افور میکنیم باقی خداوند نگهبان تا افیرهای آینده کوشش میکنیم در روزهای نزدیک با افیر کنیم نرخ نوی بلیت شما را گپ زنیم سلامت باشین تا افیرهای آینده